ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесен дар иҷа бошад нами курпачора узия маша кандан дар корай дырнуё мачалка доран мачалкое ки дар кутку мекунан аяму хелай дӯстони азиз бият сабкай курпачора мо ҷилша тоқа хардаги овардаги будем ба дар иҷа мо ам хеле чӣ хеле гуфтам мачалка қатти курпачаки ана имрӯз ки бошад мо дар амиҷа дараки пахтара ёфтем пахта мефурӯхтаям пахта бини сафед нест сарчопакай килош 200 рублияй 20 кило гирифтем дӯстони азиз оза ҳарчорем курпачода бояд бикашем баъда болош ба мо мачалкае кинем хеле барои кутка чи курподан ба фирма ямуай бо дар болоем пахта мекашем дӯстони азиз ва мера мо намедонам чӣ хел пиршон кесем пир кесем чапа урустак хай мо курпачакин чикини соз нестем дӯстони азиза хай навшогирдӣ мешава бароям камтара гуфтам видео кунам баъд бо ки ёра рӯзи полни баъд бучава баъд бо ба шумо ишон метам чӣ хели омадан дӯстони азиз хай нама хел бинен дар амиҷам пахтара овардан ози ами қирғизо курпачаву ҳама чиза када овардесан дар ами шаҳрои Москва хай нама хел дӯстони азиз бо мо бошен то охири видеора дар иҷа бошад ёрди режинои сиякай хеле сиякай ба мо хостем як фатир кунем шакаров кунем дӯстони азиз хай чӣ хеле як ҳамаи шумо медонем помидорам хеле чизо пиёз помидор хай ма бо дрингамро мекунам бисёри одамо намекунанд иш ба хоҳиши ҳар каси шумо дӯстони азиз барои дар як видео кам мехас мека чи ба бодринг ба фирма ки созай ба маза кулобиё навишта ки кулобиё хеле намекунад кулобиё бодринг намедозан намедонам бале аввалам хеле помидор пиёз нами зелен чизе ки пудина райҳон гашничу укробам хеле чизоамро мекунед бале мечки неки бо бодрингам ба фирма бият ба маза мама вақт бодрингамро мекунам ха дар иҷа чӣ намераса зелени свежи зелени мо укробу гашничи да морозильник яхкагиай хака уже пудиноам шидесан мо дача наовардем пудино ана дӯстони азиз дар иҷа бошад ози намакамро мекунем мечкем хушруак мечкем ма дар иҷа камтаракша чикидан нишон метам камерада мекашам бо полностью ки чикидам барои дарои чӣ намеша дар замин бо хушрутар мечки барои видео ма дар иҷоз камтарак нишон метам тамом дӯстони азиз намахел санга тоза мешувем ба санг намахел мечкем вале фатири сипсияки хушрӯи нони ранг гандимӣ режиноиш ба фикр меган намедонам якам бораи мо 5 кило гирифтем гуфтем ку бинем чӣ хел меома боша ба мо хостем фатир кунем хайнам хел дӯстони азиз аллака чӣ хеле ки дидем чӣ кидама помидор чиёра дар ҷаи нами зелени чӣ хеле гуфтам зелени морозилингдай ҳамро кардам акишон надодам боша дӯстони азиз дар иҷа бошад анам хел шакарои мо тайёр шид чакаамро кардем ози фатири ки кардаем якне фатири сипсияк гандими ворияй хаб бият буш ба мазай манам хел хостем як фатирча кунем хайнам хел дӯстони азиз шакарои мо тайёр шид аз камтарак шеҷама реза мекунам барои дар як видеои дигар реза карданаш ишон надода будам мега ки ҷодай нони реза кагиш хайна дӯстони азиз дар иҷа бошад мо дача рафтесем олба одамо ба ин ман ҷои помидор хардагиёра ишон метам дӯстони азиз чӣ хеле ки падезои мора дидем беҳад ҷазиран ана инҷа беранай ма кӯдакора сарошна кал кардам иҷоз тайёри мо басни дача рафтесем иҷа камтарак видео бондам баъд бо ки угониҳои харидагӣ ози бовора камтар ишон метам дӯстони азиз
млобачара бинед то қисарша. Иҷа беа дарахтако хушрӯ хостам камтарак видео кунам. Замино ҳама при қоқуф, гули қоқуф зардак. Иҷа хушрӯ шуда хай ямайда. Ана дӯстони азиз хеле ки гуфтам ин видео дар мобайн омад. Иҷа камтарам хел тамошо гониё чиёе ки барои дачара гуфтем бигирем. Дар мобайн омад ин видео. Ака уже не чишида. Помидор, қаламфыр, нам хел чизо шинони шидан. Бинед беҳад гулои хушрӯ ҳама пригул. нархошон чӣ хелеян? 25 рубли, 30 рубли янам хелеян нархошон дӯстони азиз. хелам хел камтарак ай гулзори чишон метам дӯстони азиз. ҳамаи чиз биромадаги ай помидор ҷами думодам ха зур брава хариб ами дувнимо помидорои ҷара савз мечини ами камтар калон шавана сахтак шидан хом мечини мебони сирх мешаван. аги қазоб дар накине шухубай хай дача кестай шинондан дар кора ба он бона мерем хай амеда дачада бо фир мекарди созай. ам хел хай дӯстони азиз камтарак ам хел чиё видео кардем. озибо насиб боша бо дачара ишон метам шинонданша чӣ гирифтем чӯ кардем. ана дар иҷа бошад мо дача омадем. дача хай ҳама ҷо бардакаи олам сози хушрӯшон накардем. уборкае ки бугӯй ба чӣ накардаем дӯстони азиз. дар иҷа қаламфурое ки ӯрӯз шинонда будам қаламфурои болгарскиянат қаламфури тезакай ё намедонам мешава намешава беҳад майда то ё мешавам ба фикрам ки зимистон мешава хай шинондемшон шид мешава нашид таваккалшон ба худо. қаламфурои ки ман худам ёра шинонда будам амонам қараки шидан хадошон майдак ё дери пир шинондам намедонам надавидам худам замида бушон мумкин тез шаванд. ана ё дӯстони азиз помидороан помидор мегум пудина илавиё и пудинам хел медава мера даҷа бошад чиш меган ира палак кашидесам дӯстони азиз намедонам хай чӣ хел мекашем. дар иҷа дахил мо дар тоҷикистон ҷӯякода ово мебонанд дар иҷа хеле намебонем. дар иҷа бо бубинед чӣ хел мешинонем. дар иҷа ами қулучак мекунӣ чиқрак мекани помидорам мешинони бо гурча гирдак мекунӣ барои оврезӣ. ана дахил мо хай гарма бароям ба фикрам дар ҷӯяко ово мебонанд. дар иҷа хел несте дӯстони азиз. дар иҷа инам хелози чӣ хеле ки дидем рама меган борики пир кади намедонам ҳар вақта пампа мепир мекунем дуфарма борикакшон кардам. инам хел чиқарак меканем неки помидорода намедонам мумкин ҷавси пир боша точноша намедонам чанд сантиметр бояд дур бишинонӣ. помидор беҳад калони чӣ мешава паҳм зада мехезад. хелам хел ози дар иҷа ҷои помидорора кадесем яки чиш хушрӯя хокуш хеле тез ова қоқ мекунава ам осили хушрӯ метанами дами синои шароями чӣ. дӯстони азиз дар иҷа помидорая капустая боимиҷоная шашафтона бисёртар помидорая я 8 тона
бодрингай ҳам хел дӯстони азиз чӣ хеле ки гуфтам чиқрар мекунем дар ҳамаи ов мерезем камтар порӯи сия намефаҳмиш ки порӯ кадай қатишон порӯи гӯйговай амро мекунем порӯи гӯйговам кличкаш қати мехарам ҳар сол ки имсол нагирифтан порӯ нагияй 37 безебштеге бо инам қа порӯи қа овамро мекунем ман хел маҳкам мекунем бо ов мерезем ҳар коми амедай болошон хеле сахт шунам хел шурӯъ мешунонем дӯстони азиз меҳнат шараф аст деҳқон духта кор каса хел дӯстони азиз баъд бо бисёре гуфтан картошка мо пора мекунем намедонам мо дар ҳамиҷа фақат картошка ба фикрам бисёре барои аму ката нав мешунонем агар ки кам боша ова пора кунӣ дар тоҷикистон хмо пора када мешунонанд вале парос мегӯем гуфт ки мо картошкаро пора ка мешунонем шумо чӣ ба нашунонде картошка барои бисёртарай намедонам хеле нав мешунонанд ман чанд бор гуфта будам пора бикунем небад чӣ хеле ки дидем бисёрш беяд калоне картошкое ки мешунонем асос ба фикри ман тухми майдаи картошка моам хеле калон мешунонанд инам чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз помидорро шунондем намахел ҳар комишта чиқра кардем ов рехтем дариҷа бошад бодрингора мешунонем аз дариҷаш ман сеташа мешунонам бо 5 дилгаша да парник мешунонам дӯстони азиз хеле ҷӯякое ки иёра тағам кашидагиай қаламфурое ки шунонда будам болгарский утилизат ана иҷа бошад райҳон нюзбу мо нюзбу мегем райҳона мегем ана хел дӯстони азиз як дадона ба фикрам қашиқаҷа қашидагаш қати қаламфуро шунондагиай ин ҷӯякора маххадам кашидам дариҷа як ривача тағам кардагиай ҷӯяка дигаша хадам кардам дӯстони азиз дариҷа боша чикри хурдесем камтарага чикрио